салом ба ҳамаи дӯстдорони футбол. имрӯз бо шумо ман хайрина ҳастам ки дербии шаҳри миланро баррасӣ кунем. интер муқобили милан, дербие ки дар он дастаи ғолиб ба финал мебарояд. бозии шоми имрӯз соати 12 оғоз мешавад ва мо барои шумо якчанд маълумотҳое дорем ки пеш аз садои уштаки довар бояд бароятон баррасӣ намоем. коэффициентҳо барои бозӣ: интер 2.06, мусовӣ 3.60, милан 3.80 дода шудааст. тибқи рақамҳо интер фаворит аст, вале бояд фаромӯш накунем ки дербии милан ҳама вақт ғайриоддӣ аст ва ҳама чиз метавонад рӯй диҳад. статистика чӣ мегӯяд? интер дар майдони худ 7 бозии охирро набохтааст. дар 5 бозии охир ҳадди аққал 2 гол задааст. милан бошад дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 пирӯзӣ дар 5 бозии охир ва дар 3 дербии охир маҳз милан пирӯз шудааст. ин на танҳо нимфинал аст, ин муборизаи ҳақиқӣ барои беҳтар будан дар футболи шаҳр ҳаст. дар ин ҳолат касе ақибнишинӣ намекунад. пахши мустақими ин бозиро метавонед дар телеграм-канали мо тамошо кунед. шуморо бозиҳои бурднок, назарсанҷиҳо, фрибетҳо интизор аст. ҳамаи ин барои подписчикони мо.